Assalomu alaykum barodaru. Na sherbachou дар ҷанг. Ёк массаж кунан. Ам хелас ака. Массаж иҷоми салом. Инак биёед дар ҷои адресро медонед. Московская область, город Звенигород, Пролетарская улица, дом 23, корпус 1. Шнавдем бародару. Кадом вақт 24 соат бой время. Бимайра чихесни. Нишадидин. Нишадидин. Имара ҳами хилға медодаги, имара ҳами хилға медодаги ки ина мо аккаунтар азоб бошутун. Метарсин. Я ма ҳами гираги ира нигах арақш кардем. Бобой лангаринам, бобой лангарин. ира ози биёрам. Омадем бечуват биёрем, омадем хтон тоқа биёрем. ира ози биёрам, сарша қоқоқ метрошим. Хайрат манад омадам мебуди. Шайх ай тани тай, шайх. Лаънат карда. Бечурат биёрем. бародаро бием бахдок махадам ҳиҷома кардем. Коми давлени доред, давлени та миг як рӯза, ду рӯза ки хеле покиза гум мекуна. Бешуд карда покиза гум мекуна. Хеле бочкаҳошон ҳастай. Бо инҷа мақсад ҳастай, чизое ҳастай ки чизи дору барои Харобшави биёз мая ишон томутам барои на бародаро иҷа тамоми намудаш ҳастай. Мақсад кадоме ки барои узи мардона, занона, барои ҳама чи ҳаст. Чоритмин. Мезани куҷура, мезани дигар хеле шавто сара хона мекунӣ, комид зандоре. Ина комид ришад намебура, мебуроя. Ина манам кадамам хеле на мебуроя. Да действительно ҳастай. Ана хай бо чия дигар. Мақсад ҳама чизош ҳаст бародаро. Қаломулло ҳаст, давдурун китобо. Уҷа китобои қурониш инҷа бо миёй то сел кардан та мехире баъд бо мебурои мераҳ. Обшим ҳама тарафа исмешида таспе маспе ҳама чизош 100%. Ҷуда нафаҳмидам. عظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن عليك قولا ثقيلا إلا ناشئة الليل يشد وطوق قيلا إن لك في النهار ина бародаро ҷа до хунде саддан дига гуфтам бахдо қори кун дасту шохи ва действительно бардак хе хундагия ё чем ман намедонам ман қадарша медонам ки ба тамоми қонуну қоидаша ба тамоми ҳастиш мекунада. Мақсад бародаро биёен ман номроша мемонам, номрои ватсапша занг бизанем кори бародара кадом вақте ки дар кор мешава бихезем биёен. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. Худованд ҳамата нигаҳбон моша.